Худо гар лутф созад меҳрубонӣ, кунад меши туро гургон чӯпонӣ. Агар Парвардигор шуморо дӯст дорад, пас мегӯяд говҳои туро, гӯспандҳои туро, молҳои туро гург ки душманаш ҳаст посбонӣ мекунад. Пас чӣ бояд кард ки маҳбуби Худо шуд? Чӣ бояд кард? Ассалому алайкум, дуруд ба шумо ва Худо нигаҳбони шумо. Беҳтарин неъмат саломатӣ аст, ба шумо саломатиро хоҳон ҳастем. Каме вақти шуморо мегирем. Баъдан суханҳо ва хусусан ҳамин рӯза сухан, бовар кунед, ҳар чӣ ки аст аз қалб аст ва ин қалбро ман бо касе таҳлил намекунам, чун аз қалби ман танҳо Парвардигор бохабар асту бас. Ва ин наворро ба хотири ӯ мекунам, то ки пагоҳ агар ки суол шавад ки Диловар, ин қадар шунаванда доштӣ, нагуфтӣ, то ки ман гӯям ки гуфтам ва расондам. Дар сафи пеш ҳоло меистанд киҳо? Блогерҳо. Ин ҳеҷ ҷои пинҳониш нест. Блогер ки аст? Ҳамин як 5-6 солаи охире ки ҳамин калима дар Тоҷикистон пайдо шуд, ҳамин гуна нафарон ва бештар мардум пайрави онҳо шуд. Навобаста онҳо санъаткор ҳастанд, актёр ҳастанд, бекорчӣ ҳастанд, чӣ нафарое ки блог доранд, обуначӣ аъзонони зиёд доранд, яъне ки подписчик мегӯянд, подписчики зиёд доранд ва ҳар рӯз як коре мекунанд, як намоише барои онҳо мекунанд, онҳо тамошо мекунанд ва аз ӯ ба худ чизе мегиранд. Бубинем ки дар ин 5 сола ҳар сол як блогер машҳур мешавад, як санъаткор машҳур мешавад ва пуч мешавад, ба монанди гул. Тоза ба тоза, тоза ба тоза ҳамин гуна рафта истодааст. Ин ҳамин таҷриба нишон дода истодааст. Ба чӣ хотир як аён мешаванд, дигар пинҳон мешаванд, аён мешаванд, ҳам мардум хаста мешавад аз мавзӯи онҳо, ҳам дигару дигар. Ин як алоҳида мавзӯъ аст. Пас чӣ бояд кард ки доимо ҳамин вақте мо корро шурӯъ кардем, яке аз сирри муваффақиятро агар ки барои шумо гӯем, гарчанде ки шояд барои баъдан нафарҳо муваффақият набошад, барои мо ки дар ҳамин тӯли 4 сол 5 сол ки дар ҳамин соҳа ҳастем, мо бо Парвардигор, бо Худои худ итминон кардем. Яъне эътиқод не, итминон кардем. Эътиқод яъне худогӯ бисёр буд, аммо мо итминон кардем. Ёд дорам ҳанӯз Худо худаш шоҳид аст ва Худо худаш доимо паҳлӯ буд, аз корҳоям бохабар буд. Ба чӣ хотир навор кардам ва чӣ кор кардам. Ҳамин мардум мегуфт охир чӣ фоида ҳамин 3 сол 2 соле ки мо кору фаъолият мекардем, бовар кунед, аз ҳамин блогерӣ, аз муваффақиятӣ мо ягон зарра, ягон дирам ба даст намеовардем. Ягон зарра дирам. Ин Парвардигор худаш хуб медонад. Ва ҳатто пешниҳод ҳам мешуд намекардем. Яъне маст чӣ кор мекардем? Сабр мекардем ва ба хотири Парвардигор навор мекардем ва ба хотири Парвардигор, ба хотири мардум, ҳар чизе ки ба фоидаи мардум буд дар ҷодаи илми кӯчакамон мерасондемшон. Ва сабрро пеша мегирифтем. Сабр кардем. Имрӯз Худоро шукр ки як кӯчак ҳам бошад ба як манзалае расидем ва як миқдори кам ҳам бошад мардум мешиносанд, шинохтан алоҳида аст ва эҳтиром мекунанд. Ва ҳамаи инро ман аз Парвардигор медонам, чун сабр кардам ва ба шумо низ блогерон сабрро таманно дорам, чун яқин доред ки ҳар касе сабр кард, ваъдаи Худост ки ӯ сабр кунед, ман ҳамроҳи сабурон ҳастам. Пас блогерони азиз, шояд барои баъдан нафари шумо мо ака шавем, шояд барои баъдан нафари шумо мо додар шавем. Ҳар тавре ки ҳаст, бародар, моро қабул кунед. Дар тӯли зиндагӣ аз ҳеҷ кас дар зиндагӣ сархам набудем. Ва ҳеҷ касро ҳатто дар ягон чиз ҳам зора накарда будем ба хотири манфиати дунёвӣ ва дигару дигар. Ҳамин рӯз назди шумо пеш аз сухан кардан бахшиш мепурсам. Маро бубахшед, маро дуруст фаҳмед, бори дигар бахшиш, бахшиш. Ва пас аз бахшиш пурсиданам, чун акнун ба шумо илтимос дорам, аз шумо илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, ҳар тавре ки бошад мо дар хизмат ҳастем. Ва боз мегӯям, аз ин қалб Парвардигор бохабар аст. Шумо обуначаи зиёд доред ва баъдан рафтори шумо, корҳои шумо, наворҳои шумо аз маданият, ҳоз мо динро як су мегузорем, аз маданияту чизҳои тоҷиконаи мо ҳатто дур ҳастанд. Илтимос, боз илтимос мекунем, дар ҳамин бобат каме ҳам бошад ҷиддӣ рафтор кунед ва фаромӯш накунед, ки ҳар кори мо навишта мешавад. Ҳар куҷое меравем ва ҳар коре мекунем ва як бор нишаста ба худ фикр кунед, ки барои чӣ омадам ва чӣ кор кунам. Дар ҳамин дунёи зебое ки пур аз неъмат аст, ки ин қадар обуначӣ доред, ин қадар барои чӣ омадед ва чӣ кор бояд кунед? Аз ин сабаб мо сахт нагуфтем, мо эҳтиромтон мекунем. Мо аввал бахшиш пурсидем ва аз шумо хоҳиш кардем ва ҳатто илтимос кардем. Илтимоси бародарона, илтимос. Чун имрӯз шумо обуначии хело зиёд доред, шунавандаи хело зиёд доред, ки ин таъсири бузурге мерасонад барои мардум, ин таъсири бузурге мерасонад барои ҳамин ҷавонони мо. Мо ҳам мехоҳем, мо ҳам мехоҳем кайфу сафо. Фикре накунед, ки мо намехоҳем. Мо ҳам шӯҳрат мехоҳем ва ҳар чизе ки шумо мехоҳед аз он чизи дунёӣ мо ҳам мехоҳем, аммо ба хотири баъзан чизҳо мо онҳоро қатъ мекунем ва пастии зиндагиву душвориҳошу шояд баъдан гӯед ба хотири ину он дар сари ҳама ҳаст. Ҳамин рӯз бовар кунед, ба хотири чӣ баъдан чизҳоро мегӯем, ҳамин лоиҳаи тоҷиконе ки мо сабт дорем ва пешгирӣ дорем, давотоз дорем, замоне ҳам мешавад дар ҳамин Душанбе сол нашуд, аз моҳҳо буд, ки мо шабҳо мебаромадем ҳамин кӯча, худо шоҳид аст, пул надоштем ки чизе хӯрем. Ҳам беруни ҳамин тарабхона хати мегузаштем, мардум хӯрок мехӯрданд, мо тамошокунон медаромадем. Боз чӣ кор мекардем? Боз медаромадем, дар хона хоб мекардем. Саҳар мешуд, ҳолатҳои корӣ буд. Тамоми пастиҳоро мо гузаштем ва намегӯем худоро шукр, дӯстони зиёд дорем, аммо ба касе занг намезадем гӯям ё чизи дигар. Ҳамаашро таҳаммул мекунед, замоне мерасад Парвардигор ҳарчиро ба хотири Парвардигор кунед, як не, 10 не, 100 не, 700 барои шумо медиҳад, аз ниятатон вобаста. Илтимос, бародарон, хоҳарони азизи ман, тоҷикони ман, нафароне ки форсӣ, охир номбар накунем, мо наворҳои шуморо дида истодаем ва рафтори шуморо дида истодаем ва мардумро ҳам дида истодаем, ки чӣ қадар ба шумо пайравӣ мекунанд. Як рафтори кӯчаки мо метавонад, ки дар ҷомеа саҳм гузорад, чӣ хуб асту чӣ зишт аст. Устод як сухани бисёр зебо гуфта буд: агар ҳар нафаре ки барои омма кор мекунад, ҳар нафаре ки барои мардум кор мекунад, барои мардум, ӯ чӣ қадар афзалтар аст аз оне ки нафаре дар хона мешинад, шабу рӯз намоз мехонад, ибодат мекунад ва ҳар коре ки мекунад, аммо як зарра ин кор аз ӯ афзалтар шумориданд. Пас суол шуд, ки барои чӣ? Гуфтанд намозашро ва ибодаташро, рӯзаш, ҳар чӣ ки ҳаст барои худаш мекунад, аммо ин барои чӣ? Барои Мардум, мо ҷомеаро бояд бисозем, мо ҷомеаро фасод накунем. Бовар кунед, ҳамин чизҳо аст ки дар як навор ҳам гуфта будем, хелеҳо хафа шуданд. Ин рафторҳои мо якбора не, аммо зарра зарра, нуқта ба нуқта зарарашро мерасонад. Ҳамсоя балон алов кард, мегӯем, оташ зад, хонаи худаш буд, балони худаш буд, ӯ кордор аст, ҳақ дорад, аммо дуди сиёҳаш ҳамсояҳоро нороҳат кард. Ҳамин гуна аст, баъдан кори шумо дигаронро нороҳат мекунад ва дар нафси бисёриҳо мерасад. Ва ё чизи дигар, як сатили об, як фақири обро гир мегӯд, ба рӯи бетон чош биде, ҳеҷ чиз намешавад, аммо як мех сурох кун, чак чак чакида бетонро шикоф мекунад. Ино ҳамаш ҳамин равия аст. Ба ин хотир биёед дастаҷамъона як барномаҳое кунед, ҳамин дару шӯхӣ мекунед, ба воситаи шӯхӣ метавонед як чизро ба мардум бифаҳмонед, ё ки баръакс як кори кӯчаки шумо бениҳоят барои шумо аҷр медиҳад ва аз як тарафи дигар Парвардигор барои шумо медиҳад. Ҳамин ҷомеаро бинед, боре ҳам надидем. Мисол ҳамун дар бобати ҳамин тозагии шаҳрро бигирем, тозагӣ аз имон аст мегӯям. Кадоме аз блогерҳо кор кардан ҳамин чиз ки бениҳоят маданияти волои моро нишон медиҳад. Вақте мо хоҳем ки дар назди дигар меҳмонҳо, туристҳо, сайёҳон вай шавем, дар бораи ҳамин кӯча буроем, агар аз ҷиҳати сигоркашӣ ва нозкашӣ ва дар тирезаи мошин мекушанд, мепартон чиза, бисёр мавзӯъҳое ҳаст ки дар ҷомеа зарур аст. Ё баъдан санъаткоро ҳам Худо нигоҳшон дорад, клип бировардан, дар клипҳошон таблиғи вай аст, шароб аст. Ин чӣ хел рехта бо ҳавас. Чун давраҳои пеш кӯдак будем, кӯдакчон хел сигарет, хел дастошон хел карда савлат мекарданд. Чаро ки дар наворҳо чунин нишон медод, ягон ҳунарманд, ягон нафари машҳур ягон кора мекунад, барои дигарро ин ҳамчун як фахр мешавад. Инҳо бо ҳавас чӣ хел ҳамон вискиву дигару дигар чиза рехта, хел хӯрда, мафия ин тарафу он тараф. Он кӯдаку тамошобин аст, мебинад. Худо шуморо нигоҳ дорад. Мо бовар кунед, аз дӯстдорӣ барои шумо мегӯем, аз дӯстдорӣ то ҳамин рӯзам бибинед, кӯшиш кардем ба касе зарармон нарасад, аммо фақат ба хотири он аст ки ман яқин медонам ки пагоҳ Парвардигор аз ман пурсад, ман мегӯям гуфтам, расондамшон. Ё баъдан рафторҳои шумо бурун аз кишвар обрӯи тоҷиконро мерезонад. Ман намедонам, мардҳои солим, як навор доштем ҳаминҷа даромада бинед, ҳамин муроҷиат ҳамон 4-3 сол пеш карда будем, хелеҳо хафа шуда буданд, аммо ҳамин чиз бениҳоят кам буд, бениҳоят кам буд ва ҳамин рӯзро дида мо сухан карда будем. Ворид шавед, мо мегузорем, ворид шавед, як бор тамошо кунед, мефаҳмед атрофи чӣ гуфтем ва ба кӣ муроҷиат кардем ва ҳамон ҷо ҳам камтар сахттар гап зада будем. Аз ин сабаб ин барнома илтимос қатӣ гап задем. Аз шумо хоҳиш мекунем, блогерони тоҷик, илтимос, як зарра ҳам бошад, баъдан барномаҳоро фикр карда кунем, то ки бубинем ки зарараш ба миллати мо нарасад, зарараш ба дини мо нарасад, зарараш ба ин фарҳанги мо, маданияти мо. Аз ҳамин чизҳои худамон мардум ҳоло ҳама моро тамошо мекунад, мардум ҳоло ҳама моро гӯш мекунад. Чӣ хуб асту чӣ дигар аст. Охир бо як ангушт ман ҷангида наметавонам. Зури мушт аз ваҳдати ангуштҳо ояд ба даст. Ҳамон вақт ангуштҳо як шавад, баъд мушт зур мешавад. Биёед як зарра ҳам бошад ҳамин обрӯи миллатро бардорем. Бубинед ки дар бисёр ҷоҳо чӣ қадар муносибатҳо доранд барои мо. Ҳамин чандин такрор ба такрор мегӯем, аз филми тоҷикон сар карда, Худо шоҳид аст, Худо шоҳид аст, кӯшиш мекунем ба тамоми ваи ҷаҳонӣ кор карда истодем ки то кӣ будани тоҷика дар Барои мардум ва бурун аз кишвар нишон диҳем. Китоби тоҷиконро аудиоӣ дорем, ӯ як куллан чизи дигар аст, ки ӯ барои шумо аст. Ва баъзан чизҳоро боз як 5 лоиҳае дорем, ки ҳамаш ба манфиати ҳамин шумо аст, мардум аст. Имрӯз бигзор моро ганда гӯянд, имрӯз бигзор моро неш зананд, имрӯз чун медонем ҳар кори хуб пешаш пур аз сангу хор аст. Ва дар қиссаҳо мехонем ягон аз бузургони мо роҳат надидааст. Ҳамин чиз аст, ки ягона моро медорад. Гирем як рафтор, як коре кунем, ки мо бисёр чизҳо хати ниёз дорем, аммо нестед. Метавонед муроҷиат кунед, мо ба шумо роҳнишондиҳӣ мекунем. Ҳар чизе ки ҳаст аз мо кӯмактон мекунем. Дар бораи сайёҳӣ ягон блогере ҳаст, ки маҳз сайёҳӣ кор кунад? Нест. Нафаре ки куллан дар бораи ҷойҳои Тоҷикистона гирад, русӣ тарҷума кунад, пешниҳод кунад, чӣ қадар мавзӯи хуб аст? Нест. Дар бораи гиёҳҳои кӯҳӣ на кам аз чанд сад намуди алафу гиёҳҳои кӯҳӣ дорем. Оё ягон нафаре ҳаст, ки дар ҳар ҳафта як барнома кунад, дар мардум расонад, ки меваву сабзаводу алафҳои кӯҳиву инҳо фоидааш чӣ гуна аст, ба мардум расонад? Дар бобати ман намедонам, бениҳоят зиёд ҳастанд чизҳое, ки мо надорем. Бисёр сухан доштам, ростӣ, аммо аз сабабе ки кам хоб рафтам, асабҳоям хаста аст. Доимо ҳамин тавр мешавад. Навор мекунем, мегузорем, ба мардум мешавад, баъд мегем э ин сухан фаромӯш шуда, э вай сухан фаромӯш шуда. Ман медонам хеле суханҳоям фаромӯш шуданд, аммо ҳамин нуқта ҳам бошад бифаҳмед ва биёед коре кунем, ки ҳамин паҳлӯи миллат шавем, як фоидамон ба миллат расад, фоидамон ба мардум расад. Ман дар шакли кӯтоҳ гуфтам, аммо ман нахостам ошкоро гап занам, ки ба дигар хеле мардум хафа мешаванд. Баъд мегӯянд, ки ту моро гуфтӣ, ту ин гуфтӣ. Охир аз дӯстдорӣ гуфтем, Худо шоҳид аст, аз дӯстдорӣ гуфтем. Ба чӣ хотир гуфтем, вақт нишон медиҳад. Ба чӣ хотир гуфта истодем, рӯз нишон медиҳад. Боз мегӯем, ҳар як кору рафтори мо дар таърих сабт мешавад. Пас коре кунед, ки фардо фарзандони шумо, наберагони шумо фахр кунанд, ки фарзанди фалонӣ ҳастам, набераи фалонӣ ҳастам. Худо нигаҳбонатон. Бовар кунед, биёед якҷо шавем, каме ҳам бошад мавзӯъҳомонро фикр карда барорем, пешкаш кунем барои мардум. Дар рӯи як ҳифзи миллӣ бошад, дар рӯи як чизи тарбия бошад, ки мо ҳамин ҷавононро аз даст надиҳем. Оҳиста оҳиста ҳама дигар аврупоиву европоӣ шудем. Биёед дӯстон, бурун аз кишвар, тоҷиконе ки бурун ҳастанд, биёед шумо ҳам ҳамроҳ шавед. Он роликҳое ки мекунедон, бовар кунед, бениҳоят пушаймон мешавед. Ҳамин ролик ҳамон ролик аст, кунед, аммо як зарра ҳам бошад, як фоидаи ҷомеа ба кор кунем. Худо нигаҳбонтон. Ассалому алайкум. Ман чӣ хел накун, ки тоҷикистонам равонҷан, ман хонам нест, ки ҷе мерафтагим. Ман нисандам, ман тоҷикам, бутун сухафати ман худам корм кардам расида. Бахшиш, як лаҳзаи дигар вақти шуморо мегирем. Аслан ин барнома чанд рӯз пеш сабт шуда буд, аммо ин занге ки худи ҳозир як модар, ҳангоме ки мо сабт доштем, як модар занг зад бо оби дида 6 қатор ва пурсон шудем, ки чӣ шуд, ва ӯ шурӯъ кард аз оне ки гуфт ҳамин баъзан нафарҳо озмун мекунанд, конкурс мекунанд, мошин мемонанд. Шавҳари ман, зиндагии мо хуб буд, аммо шавҳари ман доим пулҳоро гирифта, пулҳое ки мо якҷоя кор мекунем дар Федератсияи Россия, пулҳоро гирифта доим ҳамон ҷо равон мекунад, ҳамон ҷо. Ман чӣ кор мекунам? Гиряву нола дошт. Аз ин сабаб порчае аз садояшро мегузорам, то ки нагӯед, ки дурӯғ мегӯяд. Аслан инҳоро чӣ ҷалб мекунад? Инҳоро ҳамон бозиҳое ки мекунанд, бо ҳавас калидро бурда дасти ягон нафар медиҳанд, ҳама ҳавас мекунанд, ин қадар хубиро нишон медиҳанд. Ин ҳамаш воситаи ҷалбкунӣ аст. Дигарро дида ҳавас медиҳанд. Бештари мо Худо нигаҳшон дорад. Мо мардуми содда бисёр дорем. Баъд ҳамонро дида гумон мекунад, ки ӯ ҳам ғолиб мешавад, ӯ ҳам мебурад ҳамин чизро. Ҳамин тариқ рафтан мегирад. Бечора бо чӣ захматҳо пул ҷамъ мекунанд. Хайр, рафтем, садои ин занро гӯш мекунед. Нигоҳ кунед, шавҳари шумо бештар ҳамин пулҳоро дар вай сарфа кардагиам, оне ки мошин мемонанд, розыгрыш мекунанд. Ман нестам, ман точкам бутун сухафати намедонам, ман худам корм кардам асида. Гуфтам ки бас кунам, пишти ва ҳама ха ҳаромхӯриҳошон ин хел чанд каси хонаш вайрон шуда мерам. Мана ин хел ман хонам ҳар рӯз ҷанг, ман касал уже, ман худаш итак вай будам, адикуни дига масалаҳое ки мана бо бадтар мисол ой мекунам, гуфтам ризқи бачаҳо ман ҳамиҷанда. Се фарзанд доред, а? Сета. Хайр, модар, шумо зиқ нашавед, шумо зиқ нашавед. Мо ҳатман мерасонем, мо ҳатман ҳамин пеш аз моҳи шарифи Рамазон мерасонем ҳатман. Ва ин ман гуфтагӣ будам ки ҳамон бобои ҳоҷи Мирзиён номершон бардошт монда будагист, агар ягон пурсед, агар ҳангом ҳам негон не, просто гапамо бо мисол шукр як мудрис ҳам хелкокити одамам як як феълаш мефурод, як дигар хел мешавад. Ҳатман мерасонем. Не, акнун мо онҳоро ошкоро намекунем. Ҳамон нафарое ки шумо мегӯед чӣ кор кардед, бигзор ин мо фақат дар шакли кул мефаҳмонем, ки ҳамин корашонро натиҷаша мефаҳмонем. Аммо мо намегӯем он чизе ки дар шумо ҳаст, шумо ба ҳеҷ кас пешниҳод накунед ва намедонам, шояд хай ин фикри шумоаст, аммо агар ки маслиҳати моро гиред, накунед ин корро, чунки шавҳари шумо одами калон аст, ба ақл аст, ба ақли худ кор ка. Ҳеҷ кас шавҳари шуморо маҷбур накарданд, ки мисол пул гузаронад. Аз ин сабаб он блогерое ки конкурс мегузаронанд, шарт нест онҳоро дар интернет гузоред. Хай, бо давомаш фикри шумо аст. Ман бале, барои худам мепурсам, оилам бикун чӣ шавад, ин одама дига гардонанҷа, чунки 15 сол шанс ман касбиям, ман худам медонам характери одам чӣ хел уже. Но ман бои дигаро нашавад, дигаро хифрет метиҳад, дигаро дар ҳақшон дуо мекунем, гаранг мекунад бисёриҳое. Дар ҳақшон дуо мекунем, мо дуо мекунем дар ҳақшон, ки худо хоҳад ҳамаш бачаҳои хубанд, мефаҳманд, мефаҳмидагианд. Боз ягон гуфтанӣ дошта бошед, иҷозат ҳаст, аммо садои шуморо гузорем, то ки баъд нагӯянд, ки шумо аз худатон гап задед. Бас кунед, як касам як занакам муроҷиат кардам, ки хел абуни ман буромду чӣ кунам, ки бас кунед ин корашо. Ман гапе мегуфтед, ман онҷоз гуфтам, написа гуфтам, ман гуфтам ё ки ютуб чӣ кунам, ютуб ман медарам, агарам хуб бошад ютуб бинависам комментарияҳошон.